Ассалому алейкум дӯсторони футболи миллӣ ва тамошобинони ҳамешагии телевизиони варзиш. Баъди чанд лаҳза дидор миёни дастаҳои хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва Нефчии Қирғизистон оғоз мегардад ва ин дидор дӯстони арҷманд дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор хоҳад шуд. чӣ гуна ки гуфтем дӯстон, ин аллакай бозии ҷавобӣ аст дар марҳилаи плей-оффи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё байни дастаҳои Хуҷанд ва Нефчи, Хуҷанди Тоҷикистон ва Нефчи Қирғизистон ки пас аз чанд лаҳза дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор хоҳад шуд. Бо сабаби омода кардани варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистони хуб шаҳри Хуҷанд, бозиҳои хонагии дастаи Хуҷанд дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир карда мешавад ва бахусус бозие ки бар муқобили дастаи Нефчи дорад ин даста. Ҳоло хуб довари асосии бозӣ дар тасвирҳои телевизионҳои мо шумо қарор дорад. ёдовар мешавем ки довар аз кишвари Урдун аст, умуман ситоди доварон, ва имрӯз довари марказ Аҳмад Файсал Муҳаммад Ал-Али аст. ёрони ӯ Маҳмуд Тоҳир Муҳаммад Абдутоҳир ва ҳамчунин Абдул-Алраҳмон Наҷи Муҳаммад Акил. довари чаҳорум бошад дар ин дидор Муҳаммад Ҳасан Маҳмуд Арафа ба ҳисоб меравад. Аз кишвари Ҷопон нозири доварон Окада Масайоши аст дар дидори дастаҳои Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва Нефчи. бозии аввал бо ҳисоби 1-0 ба нафъи дастаи Нефчи ба анҷом расида буд ва онҷо ҳатто беҳтарин футболбоз аз ҳайати дастаи Нефчи хуб эълон шуд, чаро ки ба задани гол маҳз ҳамон бозигар даст ёфта буд. ин Александр Игнатенко мебошад ки дар дақиқаи 51-уми бозӣ ба тури дарвозаи дастаи Хуҷанд гол зада буд дар кишвари Қирғизистон. ва акнун бозии ҷавобӣ дар кишвари мо аст. фикр мекунам то як андоза бартарӣ ба дастаи Хуҷанд ҳам дода мешавад дар ин гуна рақобатҳо, чаро ки дастаи Хуҷанд то як андоза зери кафкубиҳои мухлисон рақобат хоҳад кард. ҳоло ҳайати дастаи Хуҷандро мо дидем ва таваҷҷӯҳ мекунем ба футболбозони ҳайати захиравӣ ки қариб ҳама бозигарон умуман омодаанд барои рақобат кардан бар муқобили рақиби худ. сармураббии дастаи Хуҷанд қабл аз ин бозӣ фикру андешаҳои худро чунин баён кард ки мо омодаем барои ба даст овардани пирӯзӣ дар дидор бар муқобили дастаи Нефчи ва бояд ки тамоми талоши худро футболбозон дар майдон анҷом медиҳанд ва он чиро ки мо дар нақшаҳои худ доштем онро дар майдон нигоҳ дорем. ва ба фарқ аз ин сармураббии дастаи хуб Нефчи чунин гуфт ки мо ғалабаи аввалро фаромӯш мекунем ва дар ин дидор низ барои ба даст овардани ғалаба мубориза хоҳем бурд. сармураббии дастаи Хуҷанд дар экранҳои мо шумо қарор дорад ва дӯстони арҷманд баъди чанде ман ба ҳайатҳои ҳар даста дигарбора ба таври хуб пурра таваҷҷӯҳ хоҳам кард ва бароятон маълумот хоҳам дод. Неъматҷон Зокиров ин сармураббии дастаи Нефчи кишвари Қирғизистон аст. ёдовар мешавем ки дастаи Нефчи барандаи хуб ҷоми Қирғизистон дар соли гузашта аст ки ҳатто дар финал дастаи Тордойро шикаст дода буд ин бошгоҳ. ва акнун ҳама чиз омода мешавад ва довар низ таваҷҷӯҳ мекунад ба соати худ, яъне ба вақт ва
садои штаки худро баланд мекунад. Рақобат оғоз мешавад миёни дастаҳои Хуҷанд ва Нефчӣ. Ба ҳаятҳои дастаҳо назар меандозем дӯстони арҷманд. Аввалан ба ҳаяти дастаи Хуҷанд таваҷҷӯҳ мекунем. Дарвозабон имрӯз Маъмур Икрамов ба ҳисоб меравад. Аввалин ҳуҷуми дастаи Хуҷанд аз канори рост идома дорад. Партоп ба самти ҷаримагоҳ буд дар иҷрои Фирдавс Шахалов, аммо ин ҳолат бартараф карда шуд. дар хати ҳимоя рақами 73 Алишер Баротов, рақами 21 Фирдавс Шахалов, рақами 20 Сироҷ Ҳамроев ва таҳти шумораи 14 Ойбек Абдуғафоров аст. Партоби аввалин ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Нефчӣ буд ва имконият аз зарбаи кунҷӣ барои футболбозони тоҷик ба миён меояд. дар хати ним ҳимоя бошад рақами 8 Бахтиёр Чореев, рақами 18 Фатҳулло Фатҳуллоев, таҳти шумораи 23 Санҷар Рихсибоев ва рақами 70 Абдулмумин Забиров аст. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба зарбаи кунҷӣ, баъдан ба ҳамлагарони дастаи Хуҷанд Бахтиёр Чореев, зарбаи ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва ин ҳолат бартараф карда шуд. рақами 10 Дилшод Бозоров, ҳамлагари асосии дастаи Хуҷанд ба ҳисоб меравад ва ҳоло қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз тарафи Фирдавс Шахалов. ва ҳамлагари дигар таҳти шумораи 51 Андрей Сидоров ба ҳисоб меравад дар ин дидор. Сармураббии дастаи Хуҷанд бошад Никола Лазаревич. ба ҳаяти дастаи Нефчӣ назар меандозем. дарвозабон рақами 1 Паюс Михаил ва дар хати дифоъ бошад рақами 3 Азамат Абдуллоев бозӣ мекунад. таҳти шумораи 12 Эсенбек Усонулу, рақами 18 Кайрат Изаков, таҳти шумораи 25 дар хати ним ҳимоя Александр ва дар хати ним ҳимоя ҳамзамон таҳти шумораи 22 Карипов Манас, рақами 21 бошад Алмазбек Маликов, рақами 10 Омуралиев Азамат ва таҳти шумораи 7 Жуматаев Арген. дар хати ҳуҷум бошад рақами 9 Амир Шарифӣ ва таҳти шумораи 11 Элдор Молжунусов. Туп дар ихтиёри футболбозони Нефчӣ аст ва ба ҳуҷум мераванд онҳо. қоидаи бозӣ вайрон карда шудааст дар ҳамин ҳолат. ва аввалин корти зардро довар аз ҷайби худ берун кард. ба Абдулмумин Забиров корти зард нишон медиҳад. дори дидори хуб дастаҳои Хуҷанд ва Нефчӣ. оғози бозӣ гарчанде ки то як андоза пуршиддат аст, аммо мебинем ки футболбозони дастаи Хуҷанд иштибоҳ карданд ва ин лаҳза қоидаи бозӣ бар муқобили Кайрат Изаков вайрон карда шуд аз ҳаяти дастаи Нефчӣ. Александр Игнатенко имрӯз ҳам дар ҳайати асосии дастаи Нефчӣ ба бозӣ оварда шуда. зарбаи аввалин дар иҷрои футболбозони Нефчӣ ва ин зарбаро Жуматаев Арген анҷом дод. ба ҳар ҳол туп хеле дур аз дарвозаи дастаи Хуҷанд аз майдон берун гардид. ноиб қаҳрамони мамлакат кӯшиши худро хоҳад кард дар ин дидор барои роҳ ёфтан ба марҳилаи гурӯҳии хуб ҷоми конфедератсияи футболи Осиё. ва ёдовар мешавем ки ҳар дастае ки ба даври гурӯҳӣ роҳ меёбад ё худ ба марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи ди қарор хоҳад гирифт. якҷо бо дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон, Алтин Асили Туркменистон ва Дордӯи Қирғизистон. соли гузашта дар як гурӯҳ ду даста аз кишвари азизи мо Тоҷикистон буданд, Истиқлол ва Хуҷанд, яъне намояндаҳо аз кишварҳои Осиёи марказӣ. ва имсол бозам имконият аст ки Хуҷанд дар баробари Истиқлол дар марҳилаи гурӯҳӣ иштирок намояд. ба ҳар сурат Нефчӣ қадами аввалро гузошт дар бозии якум, вале имрӯз мо умед бар он мебандем ки дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд метавонад мағлуб намояд рақиби худро ва роҳ ёбад ба даври гурӯҳии маротибаи дуюм дар мавсими умуман дар доираи бозиҳои гурӯҳии лигаи аниқтараш ҷоми конфедератсияи футболи Осиё. ҳоло қоидаи бозӣ вайрон нашудааст дар маркази майдон ва тӯбро футболбозони дастаи Хуҷанд дар ихтиёри худ қарор медиҳанд. кӯшиши Андрей Сидоров
дар хати ҳамла буд барои созмон додани ҳуҷум. бозигарони дастаи Нефчӣ ба ҳуҷум мегузаранд, аммо ин ҳолат бартараф карда шуд. Ин боиси хурсандӣ ҳам аст, ки то як андоза шумораи мухлисон афзуда истодааст дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе. фишор меоранд футболбозони Нефчӣ ва боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. имконияти навбатии худро ҷӯё шуданд футболбозони Хуҷанд, аммо онҳо то як андоза бозам муваффақ гашта натавонистанд. бошгоҳи Нефчӣ дар ин марҳила хуб аллакай як дастаро шикаст дод. ин дидори Нефчӣ бар муқобили аҳали Туркманистон буд, ки дар он рақобат дастаи Нефчӣ ғалаба ба даст овард ва тавонист ки ба марҳилаи баъдӣ рохат бигирад. инҷо бошад бар муқобили дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бозӣ карда истодааст. бозии аввалро гуфтем ба нафъи худ анҷом доданд футболбозони ин даста ва акнун дар бозии ҷавобӣ ҳоло дар варзишгоҳи шаҳри Душанбе бозиро идома дода истоданд. вазъияти стандартӣ дар ихтиёри футболбозони дастаи Нефчӣ ва аз ин ҳолат истифода кардан мехоҳанд. онҳо зарба, аммо тӯб аз майдон берун шуд. Амир Шарифӣ кӯшиш кард ҳамлагари дастаи Нефчӣ зарба занад бо сар, баъди партоби анҷом додаи Александр Игнатенко, аммо зарбаи Амир Шарифӣ дақиқ набуд дар ин ҳолат. Чақалов гузариши ӯ ин навбат қоидаи бозиро вайрон менамояд. ҳимоятгар Эсенбек аслан ин футболбозро Усон Улу ном мебаранд дар кишвари Қирғизистон. ҳуҷуми навбати футболбозони меҳмон дар ин дидор ва Амир Шарифӣ натавонист ки ҳуҷуми худро то охир идома бидиҳад. инҷо ҳимоятгарони дастаи Хуҷанд бисёр бозии хуб нишон доданд. Фатҳуллоев суратафзои ӯ дар ин варзишгоҳ. Фатҳулло солҳои тӯлонӣ бозӣ кардааст ва барояш ошно аст фазои ин варзишгоҳ, метавонад аз ин ҳам беҳтар бозӣ намояд. албатта футболбози ҷадиди дастаи Хуҷанд дар бозии аввал он қадар бозии хуб нишон надод, аммо дар ин дидор то як андоза аз ӯ натиҷаи бештареро интизоранд мухлисони футбол ва ҳамдастаҳои ӯ, ҳамчун яке аз беҳтарин футболбозони тоҷик дар ҳамаи давру замонҳо. Дилшод тӯбро аз даст дод ва акнун ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Нефчӣ. бозам Амир Шарифӣ ба тӯб расида наметавонад. бо мушкилӣ тӯбро дар назди пои худ нигоҳ дошта тавонист Дилшод Бозоров ва баъдан тӯб ба хати дифоъ баргардонида шуд. оғози рақобат ба он тартибе ки интизор будем сурат намегирад. яъне футболбозони дастаи Хуҷанд дар хати ҳамла то як андоза фаъолии худро нишон дода натавониста истодан. дар айни ҳол кӯшиши навбатии бозигарони Нефчӣ дар марказ, аммо футболбозони дастаи Хуҷанд тавонистанд онҳоро боз доранд дар ин вазъият.
бозам александр дар назди туп қарор дорад ва ба ҳамдастҳояш ишора мекунад ки ба дохили ҷаримагоҳ наздиктар шаванд, ба ҷаримагоҳ наздиктар шаванд ва то ба дохили он раванд то ин ки аз партоби ӯ истифода баранд. зарба ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ва дарвозабон тӯбро ба дасти худ мегирад. Маъмур, Фирдавс Чақалов, иштибоҳи ӯ дар маркази майдон ба то як андоза футболбозони дастаи Хуҷанд тавонистанд ки ба хати ҳуҷум наздиктар шаванд. Дилшод пас ба Фирдавс Чақалов, имконият аст барои идома додани ҳамла, паси ҷавобӣ ба Дилшод, ҳолати офсайд набуд, партов ба дохили ҷаримагоҳ ва имконияти футболбозони дастаи Хуҷандро дарвозабон бартараф кард. бисёр ҳам фурсати олӣ буд барои футболбозони мо то ин ки дар ин дидор аввалин шуда пешсаф шаванд ва баробар бо рақиб акнун бозиро идома бидиҳанд. Аммо дарвозабон то як андоза хубтар бозӣ кард Михаил Паюс. қоидаи бозӣ бар муқобили футболбози дастаи Хуҷанд вайрон карда мешавад ва зарбаи ҷаримавӣ хеле наздик ба ҷаримагоҳи дастаи Нефчӣ таъин карда шуд. Фатуллоев аз пой афсидааст. аз пой афсонида шудани тараш аз тарафи Карипов Манас. ҳоло мо такроран ҳолатеро мебинем ки футболбозони дастаи Хуҷанд имконияти задани голро доштанд. Дилшод пас дод ба дохили ҷаримагоҳ, аммо расиши туп ба дасти Паюс дарвозабон сабаб шуд ки дар ин вазъият ба туп нарасад Андрей Сидоров ва баъдан Фатулло зарба зад ки зарбаи такрориро ҳам дарвозабон бартараф карда тавонист. дар вазъияте ки на он қадар зарбаи Фатуллоев ки бо сар анҷом дода буд қавиву хавфнок буд. Фатулло дар назди туп қарор дорад. зарбаи Фатулло ва тӯбро аз ҷониби дастони дарвозабон рафт. такроран ин ҳолатро мебинем. бозам қоидаи бозӣ вайрон мешавад бар муқобили футболбози дастаи Хуҷанд ва аз ҳисоби баргаҳои зард ҳисоб 1-1 мешавад. Бахтиёр Чориев аз пой афтонида шуд ва довар ба Кайрат Изаков корти зард нишон дод. Бахтиёр бо Фирдавс мехостанд хуб дарҳол тӯбро ба бозӣ ворид карда ба ҳуҷум гузаранд, аммо довар онҳоро камеам бошад боз дошт. Фирдавс Чақалов, зарбаи Фирдавс аммо қадар хуб набуд ва ин иштибоҳи ӯ метавонад имконият бидиҳад барои рақиб дар оғоз кардани аксул ҳуҷум. Бахтиёр Чориев та нагузошт ки Амир Шарифӣ дар ин вазъият ҳуҷумро оғоз намояд ва футболбози дигар бар муқобили ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. бошгоҳи Нефчӣ кишвари Қирғизистон яке аз хуб дастаҳои хеле кӯҳан дар ин кишвар аст. соли 1937 ин даста хуб ташкил карда шудааст ва то як андоза таърихи тӯлониам дорад ин бошгоҳ. ҳоло ҳуҷуми дастаи Нефчӣ ва бартараф карда мешавад.
از طرف فوتبالبازان خطی حمایت دسته خوجند. کوشش نوبتی و این نوبت ضربه میزند امورعلیف، اما ضربه زده او برطرف کرده شد. سرعت افزایی فوتبالبازان تاجیک برای به دست آوردن توپ. این حملهگر بود تحت شماره 51 اندری سیدوروف، اما به توپ رسیدن نتوانست. شماره خود ویران کنی 6 بر 3 است. تو این لحظه الکی 15 دقیقه پشت سر شده از آغاز بازی و تو یک اندازه دست بازی که اونقدر با سرعت نبود اون رو فکر میکنم اکنون یک طرف میگذارند و با بازی میگذارند که بیشتر توجه داشته باشد به خط حمله. عموما 15 دقیقه آغاز بازی رو ما میتوانیم باری دیگر یک آموزش از طرف هر دو دسته هم بگوییم که بازی یکدیگر رو میآموزند و بعدا ادامه میدهند بازی خود رو مخصوصا برای به دست آوردن نتیجه. اگر دسته خوجند تو این دقیقه ها با زدن گل دست میافت، مخصوصا همون امکانیتی که داشتن فوتبالبازان ما استفاده میکردند، پس در ادامه فکر میکنم برایشان تو یک اندازه آسان‌تر هم میبود. پرتاب نوبتی به داخل جریمه گفت و بازم با توپ رسیدن نتوانست دلشاد بازارов. تو بازات با بازی در آورده می شود و فوتبالبازان دسته خوجند فشار آوردن به خصوص این فردوس چقلوف بود که توانست رقیب رو مجبور نماید. این تحت شماره 12 ایسنبک بود و اوت رو به نفع دسته خوجند کار کرد این فوتبالباز. اکنون خودی فردوس از کنار میدان توپ رو به بازی وارد می نماید. پرتابی او به داخل جریمه گاه رقابت ادامه دارد. برای دسته نفچی قرقیزستان نیز این دومین مرتبه است که در بازی‌های قره‌ای اشتراک می‌نمایند. قبل از این دسته نفچی سال 2011 بود که در مسابقه دیگر آسیای جام پرزیدنت فوتبال آسیا بود اشتراک کرده بود اونجا و حالا باشد با دست آوردن جام قرقیزستان در موسم گذشته مسابقه جام قرقیزستان در این کشور توانست که روخت به مرحله پلی آف جام کنفدراسیون فوتبال آسیا را دست یابد و اهل ترکمنستان را حتی شکست داد در بازی‌های خود بر مقابل این دسته و راه یافت به مرحله فینالی انتخابی که اکنون در صورت پیروز آمدن بر دسته خوجند میتواند در مرحله گروهی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا اشتراک نماید. اما بازی که امروز خوجند بر مقابل این دسته نشان باید بدهد به نفع دسته خوجند باید به انجام رسد و دسته خوجند تواند که با مرحله گروهی روخت پیدا سازد. حالا بازم یکی از فوتبالبازان در زمین است و فردوس از کنار میدان توپ را از اوت به بازی وارد می‌نماید. دیگر باره حمایتگری دسته خوجند. این بازیگر در کلوب مرکزی ورزش ارتش بازی میکرد یک مدت بخصوص دو موسم اخیر قبل از اون که به دسته خوجند گذرد و در این دسته همچون یک فوتبالبازی جوان بسیار مهارت ولو نشان میداد. اکنون در دسته خوجند او کارنامه ورزشی خود را ادامه داده ایستاده است. همچون فتح‌الله که خود این موسم به دسته خوجند گذشت. او یک مدت یعنی فتح‌الله یک مدت در باشگاه
навбаҳори кишвари Узбекистон ҳам бозӣ кард ва мо мебинем ки дар дастаи Хуҷанд бозии худро баргузор карда истодаст айни ҳол Фатҳулло ва дар ин мавсим акнун то як андоза ҳайати дастаи Хуҷанд пурқувваттар ҳам ҳаст барои рақобат кардан дар чемпионати дохилӣ, яъне дар лигаи олии мамлакат. мазарат, Фатҳулло дар дастаи Бухоро соли 2019 бозӣ кард ва ӯ аз соли 2008 то соли 2019 дар дастаи Истиқлол фаъолият мекард. дар ҳайати тими мунтахаби Тоҷикистон бошад, аз соли 2007 сар карда то ҳол шомил аст ва яке аз беҳтарин футболбозони тими мунтахаби Тоҷикистон умуман дар тарихи тими миллии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Бахтиёр Чориев, на мазарат, ин Дилшод буд ки тӯбро ба даста баргардон, партов ба дохили ҷаримагоҳ. касе нест аз ҳайати дастаи Хуҷанд ки ба тӯб соҳиб шаванд. баъди паси анҷом додаи Андрей Сидоров. фишор меорам футболбозони мо дар нимаи майдони Нефчӣ. бубинед ки 4 нафар дар хати ҳуҷум талош карда истоданд то ин ки бештар фишор биёранд ва танҳо 3 ҳимоятгар дар хати дифоъ қарор доранд. халос Санҷар пас ба ҷаримагоҳи дастаи Нефчӣ ҳамла идома меёбад, аммо дар ин вазъият охирин пас он қадар хуб нашуд ва зарбаи кунҷӣ ба миён омад. Алишер Баротов дар ҷаримагоҳ қарор гирифт бо тӯб ва дар рақобат бар муқобили дифоъгар Азамат Абдуллоев муваффақ нашуд то ин ки пас бидиҳад. Фатҳулло аз кунҷи майдон тӯбро ба бозӣ ворид менамояд футболбози дастаи Хуҷанд ва баъдан ӯ аз пой афтид. аз оғози бозӣ то ҳол ду имконият доштанд футболбозони Хуҷанд барои ҳатто боз кардани ҳисоб буд. як ҳолати онин чанде пеш буд ки Дилшод Бозоров партоб анҷом дод ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабони дастаи Нефчӣ Михаил Паюс он ҳолатро бартараф карда буд ва баъдан Фатҳулло бо сар зарба зад ки дигар бора дарвозабон тӯбро ба дасти худ гирифт. ҳолати дуюм бошад, чанд лаҳза пеш ба миён омад ки Алишер Баротов дар дохили ҷаримагоҳи рақиб бо тӯб қарор дошт, аммо ӯ муваффақ нашуд дар анҷом додани пас. яке аз футболбозони дастаи Нефчӣ ҳоло осеб дидааст. ин маҳз ҳамон ҳимоятгаре аст ки имконияти Алишер Баротовро аз байн бурда буд. мухлисони дастаи Хуҷандро мебинем. умуман онҳое ки ба варзишгоҳ ташриф оварданд барои дастгирии дастаи Хуҷанд ва тамошои футбол. Манас Карипов тӯбро азад ба бозӣ ворид мекунад. Бахтиёр Чориев тӯбро рабуд аз рақиб ва имконияти оғоз кардани ҳуҷум аст аз тарафи футболбозони Хуҷанд дар маркази майдон. инҷо бо анҷом додани як поғеч футболбози дастаи Нефчӣ тӯбро баргардонд ба ҳайати худ. Амир Шарифӣ гузариши ӯ аз 2 нафар ва ҳуҷум идома меёбад дар иҷрои футболбозони Нефчӣ. бояд гузошта нашавад дар анҷом додани зарба ва дарвозабон чӣ таҳволӣ бозӣ кард дар ин лаҳза ва ин ҳолатро бартараф кард. аммо ҳамлаи рақиб идома ёфт он даме ки тӯб аз майдон берун шавад. Маъмур Икромов бисёр хуб ҳаракат кард баъди анам ин
ҳолате ки доштанд футболбозони дастаи нефтчӣ. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад дар маркази майдон ва инҷо Александр аз пой афзонида шудааст. бозигарони дастаи нефтчӣ баъди дақиқаи 20 то як андоза фаъол мешаванд, аммо аз тарафи футболбозони бошгоҳи Хуҷанд бояд ки як ташаббускорӣ нишон дода шавад бахусус дар нимаи майдони худи онҳо дар вазъияте ки фишор меорад рақиб ва бартараф созанд ин ҳолатҳоро 1-1. Санҷар Ихсибоев ҳуҷуми навбатии дастаи нефтчиро бартараф мекунад. Дилшод Бозоров Тумаз баъди расиш ба ӯ аз майдон берун мешавад ва капитани даста ишора мекунад ба довар ки аз пушт ба ӯ зарба зада шуд, аммо қоидавайронкунӣ набуд дар он ҳолат ва довари марказ низ ин вазъиятро ба нафи дастаи нефтчӣ баҳо дод. Инобат то як андоза хавфноктар аз зарбаи стандартӣ. бозам Александр дар назди тӯб қарор дорад. муаллифи гол ба дарвозаи Хуҷанд дар бозии аввали дастаҳо. Игнатенко омодагӣ мегирад барои зарба задан. фаъолу дарвозабони Мунис кӯшиш дорад ки ҳамдастаҳояшро дар мавқеъҳои дуруст қарор бидиҳад. Маъмур Икромов зарбаи Александр ба дохили ҷарима гуфт ва бидуни ба миён омадани лаҳзаҳои хавфнок то як андоза ин ҳолат бартараф шуд. Фирдавс Чақалов паси ӯ ба Дилшод Бозоров. ҳамла идома меёбад дар иҷрои Дилшод ва Александр. Игнатенко бар муқобили ӯ бозӣ карда истодааст. ҳоло мухлисони дастаи Хуҷанд хуб дастгирӣ карда истоданд дастаро ва баъд ин дастгириҳо низ таъсири худро расонад. Фирдавс метавонист партоп анҷом бидиҳад дар аввалин расишаш, аммо бозии зебои ӯро мебинем. ҳоло пас ба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи кунҷӣ ба нафи дастаи Хуҷанд ба миён меояд. аз тарафи Кайрат Изаков иҷоза дода нашуд ки Фирдавс Чақалов паси худро анҷом медиҳад ба самти маркази ҷаримагоҳи дастаи нефтчӣ. Бахтиёр Чореев зарбаи ӯ ин навбат мувофиқ буд барои анҷом додани зарба, аммо бозам футболбозони Хуҷанд аз ин ҳолат истифода карда натавонистанд. Сироҷ Ҳамроев буд ки зарба зад, фикр мекунам. на ин ҳамлагар Андрей Сидаров буд. тӯбрабоии навбатии футболбозони Хуҷанд. Бахтиёр Чореев, Фирдавс Чақалов, дар маркази майдон футболбозони Хуҷанд бо мушкили тӯбро идора карда истоданд. ҳоло вале ба ҳар сурат имконият аст барои оғоз кардани ҳуҷум. Бахтиёр
پس با دلشد فردوس با هجوم پیوست می شود و با صورت بلند ادامه میدهد حمله رو، اما در این وضعیت الکساندر ایگناتенکو نگذاشت که فردوس با جریمه‌گوی دسته آنها وارد شود. امیر شریفی فتح‌الله کوشش کرد برای توپ را به دست آوردن اما موفق نگردید. فتح‌الله پرتاب نوبتی فوتبالبازان نفتچی به جریمه‌گوی خوجند اما دروازه‌بان به توپ میرسد. نیم ساعت میگذرد از آغاز بازی ولی هنوز از گل درک نیست. یعنی حساب گشوده نشده است و دسته خوجند البته تا یک اندازه از رقیب دیده برتری دارد تا همین لحظه از اون نگاه که حالتهای خوفناک رو بیشتر از رقیب در جریمه‌گوی دسته نفتچی به میان آورده است. سه فرصت داشتن فوتبالبازان ما اما از آنها استفاده کردن نتوانستند. در جواب دسته نفتچی هم یک حالتی واقعا هم خوب داشت برای پیشرفت شدن و اسنبک نتوانسته بود از آن حالت استفاده برد. اونجا البته خوب قهرمانی در دروازه‌بان دسته خوجند مامور اکراموف سبب شد با آن. بختیار چوریف با سرعت بلند به پیش می رود. پرتابی او به داخل جریمه‌گو و توپ قریب بود که به دلشاد بازارف رفتن است اما این حالت رو عظمت عبداللهیف برطرف کرد. بازیگر دسته نفتچی که چند لحظه پیش همین گونه یک امکانیتی علیشیر براتوف حمایتگر دیگری دسته خوجند را از بین برده بود. فتح‌الله ضربه او از کنج میدان امکانیت برای فوتبالبازان خوجند است اما باز این حالت را فوتبالبازان رقیب برطرف میکنند. بر مقابل فتح‌الله قاعده بازی ویران کرده شد و خودی او از این وضعیت استاندارد استفاده خواهد برد و توپ رو با بازی وارد خواهد کرد. فتح‌الله ضربه او با داخل جریمه‌گو و قریب بود که اشتباه نمایند حمایتگران دسته نفتچی و حتی با دروازه خود گل بزنند. افسوس توپ کمی دورتر از دروازه از میدان بیرون شد. تکرارا این حالت رو میبینیم. الکساندر ایگناتنکو این حالت رو برطرف کرد. پرتابی نوبتی ضربه با سر و گل! دلشاد بازارف با زدن گل دست می‌یابد و باشگاه خوجند به پیش میبراید. 1-0 اکنون برای دسته خوجند امکانیت است تا اینکه ادامه بدهد مبارزه را برای رخ گرفتن با دوری با مرحله گروهی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا. در دقیقه 33 دیدار حساب کشیده می شود در بازی دسته های خوجند و نفتچی. یادآور میشویم که این بازی جوابی است در مرحله پلی آفی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا. بسیار عمالی از این حالت استانداردی استفاده کردن فوتبالبازان خوجند و همینطور 1-0 بازی ادامه می‌یابد. فکر می‌کنم بعد این گل اکنون تا یک اندازه بازی دسته خوجند تغییر خواهد یافت. همزمان باید خط دفاعی دسته خوجند توجه کنند با اون که رقیب تا یک اندازه فعال می‌شود. قاعده بازی ویران شد در داخل جریمه‌گوی خوجند. تکرارا ما می‌بینیم فتح‌الله پرتاب انجام داد و یا خود ضربه زد. دلشاد بازارف باشد کاپیتان کار خود را کرد. و تکرار این حالت رو می‌بینیم. تو با ستون دروازه برخورد بدن با توریان وارد گردید. اکنون از لیازی بازی رفت و برگشت حساب برابر می شود.
ва дастаи Хуҷанд кӯшиш мекунад то ин ки дар идомаи ин дидор аввалан гол сар надиҳад, баъдан ҳатман ки ғалабаро ба даст биёрад. ҳуҷуми навбатӣ қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад наздик ба ҷаримагоҳи дастаи Нефчӣ. бори дигар ин навбат аз пой меафтад Санҷар Рихсибоев. ва қоидаи бозиро Алмазбек Маликов вайрон кардааст. бозам Фатҳулло дар назди тӯб қарор дорад. сармураббии дастаи Хуҷанд Никола Лазаревич дар экранҳои мову шумо буд. Фирдавс намедонам бо Фатҳулло чӣ гуфтугӯе дошт ва баъдан аз назди тӯб хуб дуртарам рафт. دقیقه 37 بازی ما علاقه از یک حالت استانداردی استفاده کردیم و پیشرفت شدیم و امکانیت داریم که از این حالت هم استفاده بریم. ойбек абдуғафоров یک اندازه نافهمی داشت با رقیب. ضربه نوبتی در اجرای فتح‌الله و توپ راست و کنجی دروازه میرفت، اما دروازه‌بان پایوس میخائیل بسیار سری وقت با موقع خود رفت و این حالت رو برطرف کرد. ضربه نوبتی جانب دروازه است، مسافه خیلی دور. شماره ضربه ها 6-0 میشود. ببینید چطور زیبا انجام داد ضربه رو فتح‌الله. فشار نوبتی فوتبالبازان خوجند آنها با توپ صاحب شدن، بخصوص دلشد بازارов، اما دلشد با یک پاسی نه آنقدر خوب دیگر بار توپ را از دست داد. فردوس چقالov اوت با نفع دسته خوجند است. بعدی رسیش با پای روسان اولو توپ از میدان بیرون شد و خود فردوس چقالov توپ را از اوت با بازی وارد خواهد کرد. با جریمه‌گاهی دسته نفتچی روان کرده شد و ضربه کنجی. فتح‌الله دیگر بار با کنجی میدان میشد و بعد برای توپ رو با بازی وارد کردن. ضربه نوبتی فتح‌الله دروازه‌بان با توپ رسید، اما او کاری کرده نتوانست جز این که توپ را از میدان زده بیرون کند و ضربه کنجی دیگر به میان بیاید. توپ را دیگر بار فتح‌الله با بازی وارد می‌نماید و ضربه های پای در پای کنجی میتواند نتیجه بیارد برای دسته خوجند. مخلصان را ببینیم که زیر روبری سعدی اسماعیلوف چطور دستگیری کرده ایستادن دسته خوجند رو. فتح‌الله بازم ضربه امکانیت و کی ضربه میزند این بعد از فرصتی 100% استفاده کردن نتوانستن فوتبالبازان ما. توپ را با نوبتی فوتبالبازان خوجند بازم خود بازی رو رقیب ویران نماید. قسمتی آخری نیمه اول بسیار بوبرو شد برای دسته خوجند و ما اگر از این امکانیت رو یک دفعه دیگر استفاده بریم در نیمه اول نوران الانور می شود. ببینید 3 نفر تلاش کردن برای زدن ضربه، اما کسی موفق نشد. حتی در آخرین لحظه اندری سیدارov نیز می توانست ضربه زند و توپ کمی دورتر از او عبور کرد. امکانیت را از دست داد این فوتبالباز. به هر صورت امکانیتی فوتبالبازان خوجند هنوز هست در نیمه اول و از کنج میدان توپ در حال به بازی درآورده می شود. بختیار چاریف پس به فتح‌الله، پای بازی فتح‌الله گزارشی زیبا، ضربه به داخل جریمه‌گاه و امکانیتی بسیار هم خوب رو استفاده بردن نتوانست. اندری سیدارov
бубинед Фатҳулло аз рақиб чӣ тавр хуб мегузарад. ин азамат Омуралиев буд ки бар муқобили Фатҳулло истодагарӣ кардан натавонист. Андрей Сидаров, футболбози дастаи Хуҷанд, ҳамагӣ хуб 24 сол дорад. ҳоло ба ҳуҷум мераванд. бозам футболбозони мо Фирдавс Шағалов бисёр бозӣ фаъол дорад. Паси ӯ ба ҷаримагӯ ва зарбаи навбатӣ бозам тӯб аз дарвоза дуртар аз майдон берун мешавад ва бозам Андрей зарба мезанад. ин бозигари хуб ӯзбекистонӣ қаблан дар дастаи Бухоро як муддат бозӣ карда буд ва ҳамзамон дар дастаи Пахтакор низ. ҳуҷуми навбатии дастаи Нефчӣ ва ин яке аз ҳамлаҳои камшумури дастаи рақиб аст ки он ҳам бе самар ба анҷом мерасад. Бахтиёр Чориев паси тӯлонӣ ӯ ба хати ҳамла Дилшод Бозоров ба тӯб мерасад. ҳамагӣ бо се пас футболбозони тоҷик метавонистанд ба ҷаримагӯҳи рақиб роҳ ёбанд, аммо Дилшод дигарбора тӯбро баргардонд ба Бахтиёр. уман аз дарвоза то ба назди ҷаримагӯҳи дастаи Нефчӣ омадани футболбозони Хуҷанд ҳамагӣ баъди анҷом додани ду пас ба вуқӯъ омад. Бахтиёр зарбаи ӯ бартараф кардан ин ҳолатро бозам футболбозони Нефчӣ ва яке аз футболбозони бисёрам фаъол айни ҳол дар маркази майдон аз ҳайати дастаи Хуҷанд маҳз Бахтиёр аст ки рафти ҳуҷумҳои дастаи Хуҷандро маҳз ӯ бигем сарбарӣ мекунад, яъне ҳамлаҳоро маҳз ӯ оғоз менамояд аз марказ ва пас медиҳад ба ду канор ё ба Фирдавс Шағалов ва ё ба Фатҳулло ки аз канорҳои майдон ҳамчун идомадиҳандаҳои ҳуҷумҳо дар дастаи Хуҷанд бисёр хуб бозӣ карда истоданд дар ҳамин лаҳза. як зарбаи кунҷии дигар дар дақиқаи 43 бозӣ ба миён меояд барои футболбозони Хуҷанд ва бозам Фатҳуллоев аз кунҷи майдон омодагӣ мегирад барои тӯбро ва бозӣ ворид кардан. зарбаи навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ, ин навбат каме дуртар аз маркази ҷаримагоҳ буд. зарбаи задаи Фатҳулло ки бе натиҷа ба анҷом расид. ба ҳуҷум мераванд бозам футболбозони Хуҷанд. партоби навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ буд аз тарафи Абдулмумин Забиров. ёдовар мешавем ки ин бозигар як корти зар дорад дар ин дидор ва ягона корти зард аз ҳайати дастаи Хуҷанд ба ҳисоб меравад. ӯ дар дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор ки қаблан Барқи Тоҷик ном дошт то як муддати муайяне фаъолият карда буд ва Абдулмумин ҳамзамон дар ҳайати ҷавонони то 19-солаи тими миллии Тоҷикистон дар чемпионати Осиё соли 2018 иштирок кардааст. партоб ба дохили ҷаримагоҳ азад. футболбозони Хуҷанд ин ҳолатро бартараф карданд. охирин дақиқаи вақти асосии нимаи аввал ҷараён дорад ва мо мебинем ки довар чанд дақиқа илова хоҳад кард. Алишер Баротов тӯбро аз аввал ба бозӣ ворид менамояд.
аҳмад файсал ал-али дуари марказии дидори дастаҳои хуҷанд ва нефчӣ ки аз кишвари урдун аст ба қисмати якуми бозӣ 2 дақиқа илова мекунад ва дар ин 2 дақиқа футболбозони хуҷандро зарур аст ки эҳтиёткорона бозӣ намоянд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар қисмати майдони хуҷанд бахусус бар муқобили абдулмумин забиров. Дилшод Бозоров. Бахтиёр. Паси ӯ ба маркази ҷаримагоҳ ва тӯб аз майдон зада берун карда мешавад. Фатҳулло. دقیقه وقت ایلاوگی ادامه دارد. فوتبالبازان خوجند هرچی بیشتر تلاش میکنند در خط هجوم قرار بگیرند. دلشاد بازارов توپ را از دست داد حملهگری باشگاه خوجند و فکر میکنم این خاتمه کار است در نیمه اول. وقت ایلова кардан ба анҷом мерасад ва футболбозони дастаҳои хуҷанду нефчӣ ба танаффус мераванд. мо низ ба танаффус меравем дӯстони арҷманд. баъди қисмати аввал ҳисоб 1-0 ба нафи дастаи мизбон яъне дастаи хуҷанд аст ва голи ягонаро дар нимаи аввал Дилшод Бозоров зад. аз назди экранҳои хеш дур наравед ва дар нимаи дуюм дастаи меҳанро якҷо дастгирӣ намоед.